ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартира ва дигар чизо рӯй кардан ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. хонаҳои тайёр ай 65,000 сомон сар мешавад ки тайёрай нархи арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки шумо махалли фурӯшӣ барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳое ки рӯй кардан аз территорияи Файзобод, ай ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи шаҳри Исор, территорияи шаҳри Бохтар, территорияи Душанбе, территорияи дӯстони азиз Кулоб, Фархор ва дигар тарафҳо ҳастанд ки ҳам замин, ҳам хона, ҳам квартира ки бо нархҳои арзон. агар шумо чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 119 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта эълон дорем ки барои шумо хеле муҳим аст, барои шахсоне ки хонафурӯш бошанд, квартирафурӯш ёки мошинфурӯш. номере ки шумо дар экран мебинед, ин шахс як мошенник аст ки ба шумо барои одамони хонафурӯш ва мошинфурӯш ё квартирафурӯш занг мезанад ва мегӯяд ки мо хонаи шуморо ёки квартираи шумо ёки мошини шуморо мо мехарем. шумо дар куҷои Москва қарор доред ва он кас мақсад ки гӯё ки дар дурин такси шишта асту ва пули майда надораду, ба шумо мегӯяд ки ба такси яъне ки шумо пул партоед ва ман пули шуморо омада аз пеш медиҳам. ва шахсоне ки хонафурӯш бовар мекунанд ба ин кас сумро мепартоянд ва ин кас онҳоро гирифта чорни мекунад. яъне ки хело мошенник ҳастанд ки аз болои ин одамҳо чанд кас уже шикоят кардак ва пули чанд касро уже гирифта фиребашон кардааст. яъне ки аз шумо хоҳиш мекунем ки аз шумо одамоне ки хонафурӯш, квартирафурӯшо ба ин хел одамҳо бовар накунед ва ба ин хел одамҳо пул за ягон чиз напартоед. яъне ки гӯё ки барои такси пули ба ин кас пул лозим бошад ва ба шуморо аз пеш омада дида ва пули шуморо медиҳад. ҳозир галасавоиша мемонам ва гӯш кунед ва хулоса карда мақсад ки ба ин хел одамҳо бовар. Соати 20 минут гуфтам таку. Бародарҷон, онлайн Сбербанк дори худат? онлайн дори 2200. такси пад мега ки карта қатӣ рой кунӣ. ман чит метим наличка пулта. он шинос надори занг зани дошта боша карта. ман бахну наличка метим та. пад мега карта қатӣ рой кунӣ. ман карта ба худо надорам. ана ҳамин шахс аст дӯстони азиз ки аз шумо хоҳиш мекунем ки ба ин хел одамо бовар накунед ва инчунин ҳамин кас бор чанд намуд дигар WhatsApp-ам доранд ки метавонанд ки шуморо фиреб диҳанд. яъне ки чанд таи дигар бо ҳамин хел WhatsApp ба дигар номерҳоам доранд. шахсоне ки ҳамин хел шуморо мегӯянд ки ба мо ба такси меоем, пули майда надорем, карта надорем, бода партоем омада метиҳем, яъне бовар накунед. ин шахсро уже аллакай кофта истодан ҳастанд. аз шумо хоҳиш ки фақат барои одамони харида шумо бовар кунед ва ба ҳеҷ кас сум напартоед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки срочна дӯстони азиз, хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, яъне деҳаи номи пешинаш Гурхурда. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, деҳаи Гурхурда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз, ки 3 дар хонаи калон ҳастае ва гирдванаш ки ду тарафаш маҳкам аст, якта калидор ва ҳуҷҷатошам 100% аст. инчунин хона мегӯяд бо ғишти пухтакати омода шуда, ки полни худ бо ғишти пухтакати тайёр шудааст. хонаи проектҳои нав карда дӯстони азиз, гирдванашта одамо зиндагӣ доранд, инчунин сертификат ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона ҳастае. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. якумаш рақамҳои дастии ахираш 74 мегафон, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 54 WhatsApp дорад. агар харидори аниқ бошад мегӯяд бо муомила мешавад ва агар вариантҳои алишам бошад маромад пешкаш кунед. хона дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор, деҳаи Гурхурда. маромад дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳо гиред маромад. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Исор, дараи Алмосӣ, деҳаи Бобо Сурхон. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае дӯстони азиз ки хоб якта падвал, ҳоҷатхона, ошхона, баня ва ҳар гуна дарахтони мевадиҳанда мисли боғборӣ дорад. 6 сотиқ замин боз пешашуда хеле яъне хеле тепача бори вайшам замини ҳамин хона ҳастае дар ҳамин ҳисоб мехӯрад. хонаҳошо дӯстони азиз хеле ки ремонтҳои замона ремонтҳои средна барои зиндагитон мешавад. ошхона, баня ва об ҳаст дӯстони азиз, обуш мақсад ки аз боло бо маълумотша мегирад ва дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи
20000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мешавад. программаи рақамҳои мегафони ҳисобшона программаи кор мекунад. Баъди рақамҳошон азиз WhatsApp нагуфтам, программаи рақамҳо кор мекунад. 120000 сомон аст бо савдо дорад. Шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ, деҳаи Бобосурхон. хуб, ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан марама занг занед, бештар маълумот чагирем. Дӯстон азиз, аз шумо хоҳед ки лайкро аз ани фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район. Дӯстон азиз, Ленинградда. обшим мақсад ки ба мости 46 наздик аст. хуб, дӯстон азиз, мисол мехоҳем ки духонага кинен, мисол сехонага кинен, чӣ хеле ки шумо дар мақсад ки муносиб аст. доми нав аст ки уже ҳама ремонтша кардест, уже мумкин аст ки шумо ремонт кунед ва дароед. квартира чандхонага кинехтон дар 5 мошина қарор дорад, 45 квадрати метр. мақсад ки на он қадар дур аз мости 46. дӯстон азиз, сохтмони дом уже буч дагаст, метавонед ки уже ремонт кунен. дар тирезаҳои главни часпондагӣ аст. дӯстон азиз, мақсад ки байн коридор ошхона ба ҳамаш мондагӣ ҳаст. хуб, дӯстон азиз, мақсад ки назди светофор дар мегӯяд Ленинград, яъне ки Рудаки. дӯстон азиз, мақсад ки нархаш 215000 сомон аст ки боз муомила мешавад. хуб, мақсад ки маршруткаи 45 ва конечкаи маршрути 41 да будай. ҷои беҳтарин ҳамега соҳибшон, ҳамаи шароитош дар поён ҳастай. мақсад магазин, банк, мактаб ҳама чӣ наздик ай. хуб, 215000 сомон аст бо муомилаи хубам дорад ва рақамҳои мегафоне ки программаи кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо ки аз сиратои Рудаки, дӯстон азиз, наздик ба Душанбе, наздик ба мости 46 ки лозим бошад, дӯстон азиз, марама занг занед, бештар маълумот чагиред. мақсад ки ремонти дар онша уже метавонед мақсад ки сар кунед ва подъездам дӯстон азиз дорад. хай дигар маълумоти пурра бани аз рақамҳошон марама. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Сино, ҷамоати Ваш гирд. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ аст ки об ва свет мегӯяд. дӯстон азиз, дорад. документҳои хона мегӯяд ҳастай, отдельни баня, отдельни ошхона. дӯстон азиз, хова боғи мевадиҳанда мега дорад ки дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстон азиз, ремонти хонаам созай. як дона сурат дошта ки ҳамин сурата яъне ки пешкаш кардиянд. хуб, хона мега дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 86 торик сом, дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 64, ҳардушон кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо занг занед, бештар маълумот чагиред. ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, 8 сотиқ замин, ду дархона, қатъи ошхона, баня мамашкатӣ ва обсветчам ҳаст. инчунин дарахтори мевадиҳанда бо 120 бо муомила ва савдо ҳам доштаем. хуб, ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона шумо фаҳмидан, марама занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. лайкро аз ани фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки срочнаи бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. шаҳраки Ҳисор, дӯстон азиз, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабыздаки. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр аст ки об свеча мегӯяд ҳаст, гирдванаш маҳкамай, пеши мактаб ки пеши мактаб да мегӯяд соҳибшон, масҷидам наздик аст дӯстон азиз ва инчунин ҳуҷҷатам мегӯяд дорад. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ ки бо камтар муомила мешавад. ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, назди мактаб, ду дархонаҳои бараки нав ва 2 сотиқ замин. дӯстон азиз, срочна нархша 65 та мегӯяд ки соҳибшон да срочна сум дар курай. хуб, программаи ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшона ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ҳуҷҷатам 100%. шахсоне ки хонаи арзон аз сиратори Ҳисор хоҳиш мекарданд, аз соҳибшон роӣ кардан срочна метавонед ки ҳамин хонара савдо карда гирен. ягон муомила мекунем мега срочна сум дар курай. ҳуҷҷатчам будай. марҳамат, дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда гирен, срочна тамос гирен. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, деҳаи Фириштӣ. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад дӯстон азиз. отдельни ошхона, отдельни аловхона, ҳоҷатхона дӯстон азиз ва отдельна ҷои мақсад ки чизам дорад, мақсад ҷои ҳезм ва ҳуҷҷатошам мегӯяд 100% дӯстон азиз. хуб, хай об свечам ҳаст, доимия мега соҳибшон ва чашма мега дорад. бо чашма намедонам чӣ хел чашма буда, ҳамин хелам дорад. хай гирдванаш маҳкам, ремонтҳои хонаам созай.
дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 255 русумонӣ ки бо муомила савдош мегад дар назди хона. рақамҳои ҳисобшон ҳастаи мегафон кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумотша гирин. ва дӯстон азиз шумо дар магарам халӣ хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мошин чизе ки барои фурӯхтан боша барои реклама кардан марама сурат маълумотшо роӣ кунед мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки навори моро дар ватсап имотон подписа кунед ва аз куҷое ки ба шумо хона лозима нависем пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи Синод. дӯстони азиз мақсад ки пеши бозори Балхда. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 52 квадрати метр. боб сеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва бо ҳамаи чизи чораша мегӯяд фурӯхта мешавад, бо ҳамаи таҷҳизотҳои хонакатӣ. нархи квартира 275 русумонӣ аст. боз муомила мешавад ва рақамошон аст дар поини видео. кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гиред. ремонташам ремонтҳои беҳтарин бо тамоми чизи чораш. дӯстони азиз марамат занг занед. ва дӯстони азиз шумо дар чизи реклама ки боша марамат роӣ кунед мо реклама мекунем ва агар ки аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим астае дар комментария мо нависед, мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Зафар, деҳаи Чоргул. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки бо об сфеи таъмин аст ва ремонтҳои беҳтарин ам дорад. дӯстони азиз калидор ошхона, баня, кухни ва гидаш маҳкам. хона дӯстони азиз ҷои хуб ва ремонтшам беҳтарин. нархи хона мега 280 русумонӣ аст бо савдо муомила мега дорад. рақамҳои ҳисобшон аст мегафон кадомитор ки аз территорияи Фархор ки мехаред марама занг занед. 280 бо савдо дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ агар хоҳед оиди ҳамин хона фаҳмида шумо занг занед, ҳамаша соҳибшон ба шумо фаҳмода метиҳанд марама. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, пеши бозори Ҳоҷи Шариф. дӯстони азиз яъне ки аз шаҳри Бохта мегӯяд то ҳамин хонара тақрибан мегӯяд 800 метр мегӯяд роҳ аст аз бозори Ҳоҷи Шариф. хоб духонага квартира аст дӯстони азиз ки дар дуюм ошона қарор дорад. доми ду ошона аст. духонага дар дуюм ошона домуш ду этажа 45 квадрати метр. боб свет мега таъмин. канализатсия документош мега 100%. дӯстони азиз нархаш мега 210 000 сомон аст бо муомила ам мешавад ва тоқа сум мега алиш намешавад. назди бозори Ҳоҷи Шариф, назди Қараболо, назди бозори Фаровон, обшин ҳамаш наздик аст. рақамҳои ҳисобшон аст мегафон кадоми шумо ки аз территорияи Ҳоҷи Шариф квартира ки мехаред марама занг занед бештар маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, автоцентр. дӯстон азиз пояне ки Корвон. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 45 квадрати метр. дӯстон азиз ремонтҳои замонави дӯстон азиз ки мақсад ки об светча мега дорад ва канализатсияи шаҳрия мега дорад. дӯстон азиз дастрошна мега мефурӯшем бо нархи 310 000 сомонӣ ки бо муомила савдош мега дар назди квартира. рақамҳои ҳисобшон аст дар поини видео. дӯстон азиз дар автоцентр яъне ки Корвонда кадомитор ки мехаред занг занед бештар маълумотша аз рақамошон гиред. срочная бо савдо муомила ам дорад. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохта. дӯстон азиз яъне ки ламанота доми 17 квартираи Чилав. як хонага квартира аст ки мақсад ки духонага ам хоҳед мекунед кушода аст дар якум ошона қарор дорад 45 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. домои советския як хонага дар якум ошона 45 квадрат. хоб мақсад ки ҷош ҷои нағза мега соҳибшон бо маълумотша мегиред. нархаш мега 230 000 сомонӣ аст бо савдо муомила дорад. дар шаҳри Бохтар кӯчаи Ламано дӯстони азиз доми 17 квартира 47. рақамҳои ҳисобшон аст дар поини видео кадомитон ки мехарен занг занед бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи